ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Инак як мавзӯъеро имрӯз пешкаши шумо мегардонем, ки дар ҳамин мавзӯъ бештар ба мо савол пешкаш мешид ва мо интизор будем, ки ҳамин рӯз фаро бираса, яъне ки 27 май ва дар ҳамин рӯз видеоро пешкаши ҳамаи тамошобино бигардонем. Яъне мавзӯи мо дар бораи аблава ва даъват ба хизмати баҳорӣ. Дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. Пешаи барномаро шурӯъ кардан як чиро ба шумо хотиррасон мекунем. Бародаро дар ҳамин комментарияи ма як ссилка закрепит кардагие. Бидроем бародарои азиз дар анҷа регистратсия кунен ва моро дастгирӣ кунен. Инак шурӯъ мекунем. Хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, 27 май даъват ба хизмати баҳорӣ ба армия қатъ мешавад, яъне ки ба анҷом мерасад ва имсол аз сабаби қатъ гаштани парвозҳо ва баста шудани границаҳо плани даъват ба хизмати баҳорӣ пештарам буд шуда буд, бигем агар хато намекунем ва лекин қонунӣ ҳамин фармонаш ҳамин рӯзи 27 май биромад, яъне ки даъват ба хизмат дар баҳорӣ ба анҷом расид буд шид ва боз даъват ба хизмати тирамоҳӣ аз моҳи октябр иншааллоҳ агар зинда бошем оғоз мешававу боз дар ҳамон вақтҳо худованд розӣ боша сиҳат саломат бошем суҳбат мекунем. Ва бародарои азиз, ҳамин буд хабари мо. Видеоҳои нав ба нави моро интизор бошен. Саволҳои худона дар инстаграм ё ки поёни ҳамин видео комментарияда бинависем ба мо. Худованд мо шуморо нигаҳбон боша. Бародарои азиз, ҳатман дар канали ма обуна шидана фаромӯш намекунем ва ҳамун ссилкае ки ман ба шумо хотиррасон кардам ҳатман медуроем дар онҷа ҳама каса регистратсия мекунем ва маро дастгирӣ мекунем. Панохтон ба худо ҳама каса.